Assalomu alaykum ustod. Salom. Ustod chiqarish bu. Kuchkarboy. Labbay ustod. Ma tara гуфтам ты пешима миёӣ. Баъдаси ма халоси надори аку. Бахшиш устодҷон ғамтон додам. Бовар ки анам ҷамда омадаги будӣ. Ha? Айма баҳо намегирӣ, айма зачот намегирӣ. Мехалтӣ. Устодҷон, устоди меҳрубон. Яшо бигӯ устод нигоҳ кунед. Не, дар кор нест. Хай устод, яшетон бихӯрам. Не, раҳмат. Устодҷон. Устод акам курсом зачоткош нагирифтам бирафтам акмая ма бесом айб неста устодҷон илтимос аки я зачот буда ай шумо мондай тамом. Кучка, Лабас. намемонам баҳо. Тамом, рав. Соли дига омада супо. ғам намедодӣ дарсонда иштирок накардӣ. Устодҷон ха илтимос аки як ами аки виручатам кунем. хай майлиш Як саволот метавонам. Як савол. Як савол? як савол Майли як савол агар Савола донистӣ, баҳо тамегирӣ мери. Надонистӣ соли дига меёмӣ. панҷ бимонӣ ма устод будем. Панҷ мемон. Тамом. Як савол. Як савола? Тамом. Хоб тиёрӣ? Ҳо устод. Ана кимада бугу кучка. Ҳа? Дар ҳами марди 35 сола тақрибан тори сараш чанд дона мӯй дорад? Мардаки 35 сола. О. Тақрибан дар сараш чанд дона мӯй сар доранд? мана меравад. Ваҳ устод. Ита саволи қинҷаӣ? хай соли дига биё. Не, устод аз ман миём. Ваҳ устод ёфтам. Гуфтӣ? О, тақрибан дар сари як мардаки 35 сола чанд дона мӯй саранд? Тақрибан 45,000 мӯй сарай дар мардаки 35 сола. 45,000. Ваҳ устод. Айгиҷо медонӣ? Агиҷо? Устод, шумо гуфтем ки як савол иштиё бошид. О,